салом алейкум бародаро, боз бо шумо ҳастам канали Шермардон ва имрӯз беҳтарин хабарҳоро аз ММА ҷамъоварӣ намудам ки пешкаши шумо менамоям. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед, зеро гурӯҳи мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. кӯмаки шумо ин дар канали мо обуна шудан аст ва мо бошад беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо менамоем. Муборизаи Муин Ғафуров бо Мовлид Хайбуллоев дар мусобиқаи UAE Warriors ки бояд рӯзи 27 ноябр дар Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор мешуд, отменит шуд. Сабаб бад шудани вазъи саломатии Муин Ғафуров ҳангоми партофтани вазн мебошад. ба ин варзишгари точик саломатии комилро тамано мекунем ва дубора баргаштанашро бесаброна интизор хоҳем шуд. Хабиб Нурмагомедов дар бораи карьераи ояндаи худ нақл кард. тавре ки дар хотир дорем, ҳамагӣ 2 рӯз пеш Дана Уайт гуфта буд ки Хабиб бармегардад ва рекордашро ба 30 баробар мекунад, аммо ин аслан чунин нест. имрӯз Хабиб ба ин савол ҷавоб дод ва рӯшан кард ки дигар ба UFC бар намегардад. биёед Хабибро гӯш мекунем. ман нақшаи мубориза карданро надорам. агар ман дубора ҷанг кунам, боз як рақиби дигаре пайдо мешавад ки дар 7, 8 ё 10 муҳорибаи худ пайдарпай пирӯз шудааст, ки мубориз бо техникаи зарбаи баландсифат номида мешавад. онҳо метавонанд ки чӣ гуна қаҳрамонҳоро тайёр кунанд. онҳо медонанд ки чӣ гуна ситораҳоро тайёр кунанд. аз ин рӯ ман фикр мекунам ки ин ҳама беохир аст. мумкин аст то 40 солагӣ мубориза бурдан. бозам мумкин аст ба мисли Фёдор Емельянко то 45 солагӣ мубориза бурдан. аммо ҳадаф бояд ки бошад. ман як мақсад доштам, ба қуллаи баланд баромадан. ман баромадам, гуфт Хабиб. ана ҳамин тавр дӯстон, эҳтимоли 90% аст ки Хабиб ба UFC бар намегардад, аммо ягон бозии шоу хоҳад шуд. аммо ба UFC аллакай роҳ баста аст. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? ҳатман фикртона дар комментария нависед. ин буд видеои имрӯзаи мо, дӯстони азиз. хайр. Кто выиграет, брат? Не бал возьми. Кто выиграет? 5 барашек. 5 куртки, 5 борьба. 5 барашек.